ҳама чиз омода аст. Дӯстони арҷманд, таваҷҷӯҳи шуморо ба ин бозӣ ҷалб мекунем. Шабакаи варзиш албатта ин бозиро мустақиман манзури шумо гардонид истодааст аз варзишгоҳи партоб ба ҷаримагоҳи дастаи Файзкан. Вазъияти бисёр ҳам хуб. Отабек Каримов, ҳоло мебинем ки чӣ гуна хуб ҳунарнамоӣ мекунад ин бозингар ва ӯ аз пои афти пеналти ба дарвозаи дастаи Файзкан мутаваҷҷеҳ мешавем. Отабек Каримов бисёр ҳолати баҳснок, воқеан ҳам мебинем ки саъёти қувусшо ба ин футболбоз расид ё на. Шояд нарасида буд ва Илҳом Баротов дар назди тӯб. Дӯстони арҷманд, зарбаи бисёр кушода мешавад дар рақобати дастаҳои Истарафшан ва Файзкан. Мутаваҷҷеҳ шавем. Муродов, на, ин Қурбонов буд. ҳоло ҳуҷуми дастаи Файзканро маҳз дар танҳои ӯ идома медиҳад. Зарбаи ҷониби дарвозаи Беҳрӯз Хайриев ва ин аввалин вазъияти хавфнок дар назди дарвозаи Истарафшан буд. Дӯстони арҷманд, дар майдон нигоҳ дошт Ҷамшед Муродов, вале чандон хуб набуд. Зарбаи бисёр ҳам хуб аз ҷониби Набиҷон Раупов. Партоби бенатиҷа. Босам Шараф Солеҳов, партоби навбатӣ, вазъияти хавфнок Беҳрӯз Хайриев. Дӯстони арҷманд, зарбаи навбатӣ ва бозам Беҳрӯз Хайриев. Пас ба Илҳом Баротов, ирсоли тӯб ба канори майдон. Абдураҳмон Қурбонов, ҳоло Қурбонов ҳуҷумро идома медиҳад. Илҳом Баротов, Илҳом Баротов голи дуюмашро дар бозии имрӯза ба ҳадаф мерасонад ва худи Илҳом Баротов беист тӯбро ба Абдураҳмон Қурбонов ҳаво дод. Инҷо футболбозони Файзкан ҳам ишора кардан ҳолати офсайд. Унҷо аниқ буд ки Отабек Каримов дар офсайд буд, вале Абдураҳмон Қурбонов дар баробар бозингарони хати дифои дастаи Файзкан рақобат кард ва тӯбро ба ҷаримагоҳ ҳаво дод, ки дар ин лаҳза Илҳом Баротов голи 14-умашро дар мавсими имсола ба ҳадаф расонид. Ҳоло ба пеш баромад Илҳом Баротов дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионати Тоҷикистон. Илҳом Баротов, зарбаи ӯ аз масофаи дур, гол! Илҳом Баротов, хетрики капитани дастаи Истарафшан. Дӯстони арҷманд, хуб бозӣ карда дар назди ҷаримагоҳи Истарафшан ва ҳатто дар хати дифоъ натавонистанд Илҳом Баротовро ду нафар нигоҳ доранд. Ва чаро дарвозабон ба пеш баромад? ин ҳам бисёр муаммо аст. Иброҳим Исмоилов бештар буд ба ин ки дар сурати имтиёз аз даст додани ҳарифони болои онҳо метавонад зинаи сеюмро ишғол карда. ҳоло имконияти бисёр ҳам хуб, зарба ва гол. ҳисоб 3-1 мешавад. Аббос Икромов муаллифи гол шуд. Дӯстони арҷманд, ва бубинед ки дарвозаи Истарафшанро рахна мекарданд, барои ҳассосияти бозиро нигоҳ доштанд, бозам муборизаро бештар месохтанд. вале баъд аз 3 гол онҳо ба дарвозаи ҳариф гол заданд. партоби Муҳсин Малодӯстов буд. рақобат барои ба даст овардани тӯб. Абдураҳмон Қурбонов хеле хуб бозӣ мекунад барои ба даст овардани тӯб. ҳолати офсайд набудааст. Илҳом Баротов, зарбаи ӯ ва гол! 4-1. Дӯстони арҷманд, покери Илҳом Баротов дар бозии имрӯза, ҳам дар тӯбрабоӣ ва ҳам дар албатта пас маҳорати футболбози рақами дарвозаи Истарафшан хеле ва хеле олӣ намуд ва Илҳом Баротов албатта дарвозаи Файзканро дар ин лаҳза ҳам рахна кард. ҳуҷуми навбати футболбозони Истарафшан. Илҳом Баротов, паси ӯ ба Абдураҳмон Қурбонов ва бозам фурсат барои футболбозони дастаи Истарафшан. партоб иҷро мешавад. Илҳом Баротов, 5 гол дар ҳисоби Илҳом Баротов. Дӯстони арҷманд, гол анҷом додан хеле душвор аст ва як бозингаре албатта намерасад барои тими миллӣ. ва Илҳом Баротов бубинед ки чӣ гуна худ ҳуҷумро оғоз кард ва зуд ба ҷаримагоҳи дастаи Файзкан рафт ва голи 5-умашро ҳам ба ҳадаф расонид. голи 17-уми Илҳом Баротов дар мавсими имсолаи чемпионати Тоҷикистон ва поён мерасад. Истарафшан бо ҳисоби калони 5-2 бар Файзкан рақиби асосияш ғалаба ба даст овард ва мавқеи худро барои боқӣ мондан дар Лигаи Олӣ боз ҳам мустаҳкамтар намуд. акнун Файзкан, Локомотив Омир ва махсусан Истарафшан